Шаҳри Лондони Британия Кабир аст, ки аз 45-умин намоишгоҳи байналмилалии сайёҳии World Travel Market мизбонӣ дорад. Ин намоишгоҳ пас аз намоишгоҳи ITB Берлин дуюмин намоишгоҳи бонуфузи сатҳи ҷаҳонӣ дар соҳаи сайёҳӣ аст, ки ҳамасола бештар аз 180 кишвари ҷаҳон ва 40 ҳазор ширкатҳо, меҳмонхонаҳо ва фурудгоҳҳо дар он иштирок намуда, имконот ва иқтидори сайёҳии худро барои ҷаҳонгардон муаррифӣ ва таваҷҷӯҳи онҳоро ба бахшҳои гуногуни сайёҳии кишвари худ ҷалб месозад. Ҷумҳурии Тоҷикистон бори аввал нест, ки дар ин намоишгоҳ иштирок мекунад ва имсол рангорангии гӯшаи сайёҳии Тоҷикистон бо муаррифии фарҳангу тамаддун ва иқтидори сайёҳии Ҷумҳурии Тоҷикистон таваҷҷӯҳи сайёҳону меҳмононро бештар ба худ ҷалб сохтааст. Дар партави сиёсати созанда ва дарҳои бози Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, Кумитаи рушди сайёҳӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон бо дастгирии Сафорати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Шоҳигарии Муттаҳидаи Британия Кабир ва Ирландияи Шимолӣ гӯшаи сайёҳии Тоҷикистонро дар намоишгоҳи байналмилалии сайёҳии World Travel Market 2025, ки аз 4 то 6 ноябри соли 2025 дар шаҳри Лондон ҷараён мегирад, ташкил намуда, иқтидору имкониятҳои ғании сайёҳии ҷумҳуриро ба дӯстдорони сайру сайёҳати Тоҷикистон муаррифӣ менамояд. Ҳайати расмии Тоҷикистонро дар кори намоишгоҳ сафири фавқулодда ва мухтори Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Шоҳигарии Муттаҳидаи Британия Кабир ва Ирландияи Шимолӣ Рухшона Эмомалӣ, раиси Кумитаи рушди сайёҳӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Ҷамшед Ҷумъахонзода, роҳбарони муассисаҳои таҳсилоти олии кишвар, ки мутахассисони соҳаро омода мекунанд, масъулони ширкатҳои сайёҳии ватанӣ ва осоишгоҳу табобатгоҳҳои кишвар намояндагӣ доранд. Дар гӯшаи сайёҳии Тоҷикистон барои ҳаводорони сайру сайёҳат ба кишвари зебову дорои тамаддуну фарҳанги ғании мо бартарияти рақобатнокии Тоҷикистон, аз ҷумла иқтидори бои табиӣ, сайёҳии табобатию солимгардонӣ ва имконияти машғулият бо намудҳои гардишгарӣ, варзишию кӯҳнавардӣ, фарҳанги нодир, тамаддуни рангину қадима, обҳои мусаффо, меваҳои хуштамъи ватанӣ муаррифӣ карда мешавад. Иштирок дар чунин намоишгоҳ бисёр муҳим арзёбӣ мегардад, чунки зиёда аз 189 давлати дунё дар ин намоишгоҳ иштирок намуда истоданд. Ғайр аз ин, бисёре аз субъектҳои асосӣ, яъне бозигарони калидии бозори сайёҳӣ низ дар ин намоишгоҳ иштирок намуда истоданд ва ин бисёр имконияти хубе барои Тоҷикистон ҳам барои муаррифии имконияту иқтидорҳои захираҳои сайёҳии кишвар ва ҳам инчунин барои бароҳ мондани ҳамкориҳо ва табодули таҷриба бисёр нақши муҳим мебозад. Ва мо умед аз он дорем, ки иштирок дар ин намоишгоҳ боз ҳам имкон медиҳад, ки мо диққати бештари ширкатҳои сайёҳӣ, ассотсиатсияҳои байналмилалии сайёҳиро ба Ҷумҳурии Тоҷикистон диққати онҳоро ҷалб намоем ва шумораи сайёҳонро, ки ба Тоҷикистон ташриф меоранд, зиёд намоем. Платформаи намоишгоҳи байналмилалии сайёҳии World Travel Market 2025, ки дар он намояндагони беш аз 180 давлати ҷаҳон, 40 ҳазор ширкату меҳмонхона, мутахассисон ва дигар субъектҳои хизматрасон дар соҳа иштирок доранд, имкон медиҳад, ки роҳбарони муассисаҳои таҳсилоти олӣ, ширкатҳои сайёҳӣ, меҳмонхонаҳо, фурудгоҳҳо ва ташкилоту анҷуманҳои сайёҳӣ ва дигар субъектҳои соҳаи сайёҳии кишвар хизматрасониҳои худро ба бозори ҷаҳонии сайёҳӣ пешниҳод намуда, тариқи вохӯриҳои B2B ва B2C, ки дар рафти он баргузор мегарданд, ҳамкориҳоро бо ҳамтоёни худ баррасӣ ва таҳким бахшанд. Дар ин намоишгоҳ ширкатҳои сайёҳии кишвар, аз ҷумла маҷмӯаи сайёҳию лижаронии Сафеддара, Шоҳтур, Маркази солимгардонӣ ва рушди сайёҳӣ, Боми Ҷаҳонтур, Расултур ва дигар субъектҳои хизматрасон дар соҳаи сайёҳӣ имкониятҳои гардишгарии кишварро муаррифӣ намуда истодаанд. Иштирок дар ин намоишгоҳҳо ба ширкатҳои ватанӣ имконият медиҳад, ки дар ин намоишгоҳҳо, дар ин бозори ҷаҳонӣ ширкатҳои боэътимоди дигар кишварҳо, ки хатсайрҳои кишвари моро ба фурӯш мемонанд, бо онҳо шартномаҳо баста шавад ва мубодилаи сайёҳон баргузор шавад. Яъне ин метавонад ҷалби сайёҳони хориҷиро ба кишвари мо ба маротибҳо зиёд намояд ва ҳар сол иштирок дар ин чорабиниҳо сафи сайёҳони хориҷиро ба кишвар зиёд мекунад ва ин боиси хурсандӣ аст ва ширкатҳои сайёҳии ватанӣ имконият медиҳанд, ки бизнеси сайёҳии худро равнақ ёбанд. Имрӯзҳо татбиқи самараноки сиёсати давлатии соҳаи гардишгарӣ ба баланд бардоштани ҷолибияти маҳсулоти сайёҳии миллӣ таъсири мусбат расонида, ба таҳкими рақобатпазирии саноати сайёҳии кишвар замина мегузорад. Созмонҳои байналмилалӣ ва коршиносони сатҳи ҷаҳонӣ ташаббусҳои Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро барои таҳкими соҳаи сайёҳӣ ва фароҳам овардани шароити мусоид бар рушди соҳа муҳиму назаррас маънидод мекунанд. World Travel Market, ки мутахассисони сайёҳиро аз саросари ҷаҳон ба ҳам меорад, майдони фарохи табодули таҷриба, ба роҳ мондани шарикӣ ва ташаккули дурнамои ҳамкориҳо дар соҳаи сайёҳӣ маҳсуб меёбад. Тоҷикистон кишвари хеле зебо дар Осиёи Марказӣ ҷойгир мебошад. Пур аз таърих, кӯҳҳои зебо ва одамони дилпазир. Ман тавонистам ин ҷо аз меваҳои кишвари шумо бичашам, ки онҳо хеле болаззат буданд. Тавсия медиҳам, ки барои омӯхтани фарҳанг, хӯрокҳои болаззат ва пайдо кардани дӯстони нав ҳар як нафар ба Душанбе, пойтахти Тоҷикистон, ташриф биёрад. Номи ман Паркер. Ман дар бораи туризм, хӯрокҳои миллӣ ва сайёҳати беруна менависам ва Осиёи Марказӣ минтақаест, ки маро воқеан ба худ ҷалб мекунад. Ман кӯҳҳо ва фарҳангро дӯст медорам. Ман дар ин бора хеле зиёд медонам, зеро ман дар Қирғизистон ва Ӯзбекистон, ҳамсоя кишварҳои Тоҷикистон, будам. Аммо он чизе, ки ман ба он таваҷҷӯҳ дорам, дидани бештари кӯҳҳои осмонбӯс ва зебои Тоҷикистон мебошад. Ман инчунин медонам, ки шумо беҳтарин сайёҳати кӯҳнавардиро дар ҷаҳон доред. Салом, номи ман Прю Гауди аст ва ман асосгузори Adventure Travel Networking ҳастам. Мо як ширкати Бритонияи Кабир ҳастем. Мо асосан ба сайёҳати саргузаштӣ ва таҷрибавӣ, ки таъсири мусбат дорад, таваҷҷӯҳ дорем. Ман ба ширкатҳои сайёҳии кишвари шумо мулоқот кардам ва интизори омӯхтани маълумот дар бораи Тоҷикистон ҳастам. Атрофи шиносоӣ бо табиат, таърих, фарҳанг, туризм ва шиносоӣ бо хӯрокҳои миллии Тоҷикистон суҳбат доштем. Ба гӯшаи сайёҳии кишвари шумо барои омӯхтани фарҳанги Тоҷикистон омадам. Самтҳои роҳи абрешим хеле ва хеле маъмул буданд. Ҳоло онҳо рӯ ба афзоиш доранд. Талабот ба ин минтақаи ҷаҳон дар ҳоли афзоиш аст. Пас ин имкони воқеан муҳим барои мост, ки омӯзем ва маълумоти бештар пайдо кунем. Имрӯзҳо бо мақсади кашфи бозорҳои нави сайёҳӣ, ташкили гӯшаи кишвар дар намоишгоҳҳои байналмилалии сайёҳӣ дар дохил ва хориҷи кишвар, иштирок дар ҷаласаҳо ва ҳамоишҳои Маҷмаи умумии Созмони ҷаҳонии сайёҳӣ, форум, пахши маводи таблиғотӣ, иттилоотӣ, инфотурҳо дар хориҷи кишвар ва такмили ихтисоси кормандони бахши сайёҳӣ дар кишварҳои аз лиҳози сайёҳӣ пешрафта баргузор гардида истодаанд. Сайёҳӣ аз соҳаҳои ояндадорест, ки тамоми ҷаҳонро бо ҳам мепайвандад, миллатҳои гуногунро муттаҳид мекунад, ба ҳамкории осоишта, табодули таҷриба ба нафъи мутақобила мусоидат мекунад. Тавре иттилоъ дода шуд, дар давоми баргузории намоишгоҳи мазкур дар гӯшаи сайёҳии Тоҷикистон баргузории беш аз 30 мулоқоту вохӯриҳо бо мақсади баррасии ҳамкориҳо бо намояндагони кишварҳои хориҷӣ, аз ҷумла роҳбарони ширкатҳои сайёҳӣ, коршиносону мутахассисон ва блогерон дар назар дошта шудааст. Дар ҳамин замина дар рӯзи аввали баргузории намоишгоҳи байналмилалии World Travel Market 2025 роҳбарияти Кумитаи рушди сайёҳӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон бо як қатор намояндагони сайёҳии давлатҳои гуногун ва ширкату расонаҳо, аз ҷумла BBC ва Lonely Planet, мулоқотҳои судманд анҷом дода, дар доираи он масоили марбут ба таҳкими ҳамкориҳо, рушди фаъолияти ширкатҳои сайёҳӣ, зеҳни сунъӣ, кадрӣ ва рақамикунонии соҳа мавриди баррасӣ қарор гирифтаанд. Ҳамзамон дар ҷараёни мулоқотҳо намояндагони ҷумҳурӣ оид ба зарфияти сайёҳии кишвар маълумот дода, зикр намуданд, ки Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон барои таъмини ҷолибияти соҳа барои сармоягузорони дохилию хориҷӣ имтиёзҳои зиёд муқаррар намудааст. Инчунин роҳбарони муассисаҳои таҳсилоти олии кишвар дар доираи вохӯриҳо, ки дар ҳошияи намоишгоҳи мазкур сурат гирифтан, оид ба табодули академии донишҷӯён, такмили ихтисоси омӯзгорон ва ташкили барномаҳои муштарак гуфтугӯ анҷом доданд. Мо дар ин чорабинӣ тавонистем, ки бо бисёр донишгоҳҳо ва ширкатҳои сайёҳӣ, ки барои омода кардани мутахассисон мусоидат мекунанд, мулоқотҳо анҷом диҳем. Ва Донишгоҳи давлатии Бохтар ба номи Носири Хисрав тамоми кӯшишҳоро ба харҷ медиҳад, ки Бо як натиҷаи назаррас ба ватан баргардад. Таъкид кардан ба маврид аст, ки Ҷумҳурии Тоҷикистон ба масъалаи рушду тавсеаи муносибатҳои дӯстона бо кишварҳои аврупоӣ, ки Шоҳигарии Муттаҳидаи Британияи Кабир ва Ирландияи Шимолӣ дар байни онҳо мақоми хоса дорад, таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир менамояд. Равобит бо Шоҳигарии Муттаҳидаи Британияи Кабир ва Ирландияи Шимолӣ дар муносибатҳои хориҷии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷои махсусро ишғол менамояд. Шоҳигарии Муттаҳида дар миёни кишварҳои хориҷи дур яке аз аввалин кишварҳое ба шумор меравад, ки истиқлолияти давлатии Тоҷикистонро ба расмият шинохтааст. Муносибатҳои дипломатӣ байни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Подишоҳии Муттаҳида 15 январи соли 1992 барқарор шуданд. 20 декабри соли 2001 сафорати Шоҳигарии Муттаҳидаи Британияи Кабир дар Душанбе кушода шуда, 11 феврали соли 2008 сафорати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Британияи Кабир ба фаъолият шурӯъ намудааст. Дар маҷмӯъ, муносибатҳои Тоҷикистону Британияи Кабир дар соҳаи сайёҳӣ дар сатҳи муносиб роҳандозӣ шуда, ҳамасола дар ҳоли густариш мебошанд. Иштироки ҳайати Тоҷикистон дар намоишгоҳи байналмилалии сайёҳии World Travel Market дар шаҳри Лондон барои рушду тавсеаи бештари ҳамкориҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон бо Шоҳигарии Муттаҳидаи Британияи Кабир ва дигар кишварҳои қораи Аврупо натиҷаҳои назаррас ба бор хоҳад овард.